салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Бародари азиз, имрӯз 6 октябр соли 2023 мо омадагием дар Испания, дар як шаҳри Валенсия. хеле шаҳр дошта ки Валенсия ном дорад. омадагием бояд ки мевагӣ бор кунем барем. бародаро вақте дар Испания медорой, рости гап Испания ватани гармай, беҳад гармай, беҳад. хоб баъд дар инҷа бародаро ми апенсин, мандарин, хеле чизо беҳад бисёр боғош. вақт дар раҳ медороям боғи мандарин хеле ҳама бисёр ки роҳат мекунӣ, ба тамошош сер намешавӣ. боғи ангур, боғи себ, ҳами бисёр боғои бақувват дорад, боғои беҳад боғои хушрӯ дорад. моро рой кардем ки бирем мақсад ҳаминҷа апенсин бор кунем ёки мандарин бор кунем, тарафи Литва барем. ҳамин ҷое ки мо истодагием бародаро, дар пеши ҳамин корхона, ба фикрам ки ҳамин боғи корхона, ҳаминҷа як боғи калон, ҳамин корхона, барое ки гирдиш сетка надорад, гирдиш маҳкам нест. мақсад ҳамин территорияи ҳамин корхона, ҳамин боға сиёнка кардем бародаро, тамошо кунед чӣ хеле бисёр бақувват гирифтагианд. ҳамин хел дарахтҳо серҳосиланд, ҳамин худованд бараката рехтагие ки тамошош ки сер намешавад. баъд дар инҷа бо бародаро як чизи дигарам ҳаст ки ҳамин дарахти зайтун беҳад бисёр. ҳамин ҷои холигии ҳамин Испания ҳамаш дарахти зайтун аст. оливки масла мегӯянд, ҳамин дарахти зайтун, роғани зайтун беҳад бисёр аст. маконаш ҳаминҷа Испания аст. ҳамин ҷои холие нест ки дарахти зайтун набошад. мақсад ки заводое ки роған мебароянд бисёранд ҳамин зайтуна. ва фикр мекардам ҳамин европара таъминоти зайтунаш роғани зайтун ҳамин Испания аст. барое ки ҳамиқа гаштем ягон ҷо ранги Испания хеле дарахти зайтун бисёр надидем. беҳад бисёр бародаро. ака Алишер отчёт навиштаиста ёзӣ, барое ки чӣ хел омадем мисол расидем. вақте ки омади расидем отчёт ҳам менависӣ ки мо мақсад фалон соат омадем расидем. хоб бародаро, корхонае ки мо бояд бор бигирем. хоб инҷа ҳамаш ҳами апенсинае, апенсинае, мандаринае, обшимам хеле на. ина ҷои корхона. вале бародаро корхона боғ дора, беҳтарин боғ дора. вале боға нишонтон медам чӣ хеле. хоб корхонае ки инҷа ба фирм истеҳсолоти сок ва ягон шарбатҳои ҳамин мевагира мекунада. ҳозир мо ҳаминҷа бояд ки бор кунем. ҳозир мерам боға тамошо кунем чӣ хеле. хоб бародарои азиз, тамошо кун, нигаҳ кун. ин ҳамин боғ аввал охир надорад, охириш нест, чун гиҷо рафтагия дашти калона. ҳамин хел мева дохтагиянд ки тоба канку ами хел таъҷибат мезанада. и бараката бида инҷа, баракати ниҳолора бинӣ. таъҷибия ба ин дараҷа ира ми чӣ хел дохтагия. нига дар як навда сата зиёд ҳама ҳамин хел дохтагия, ҳамаш ҳамин хел бигем ки сар ба навда дохтагия ниҳол. баъд бародаро аҳамиятен гакнед, ягон ҷубор надорад. ягон мисол диден ина ҷубор надорад ҳамин боғ. ина ҳаста, ина рад ҳаста, мисол ина як рад, ду рад, се рад, ҳамин радҳои бисёр аст. не ки ҷубор кардагӣ нест. нест, ҳамин ҷубор надорад хел ки овуш битанда. намедонам и беоб боша ёки дар пешаш мақсад ҳамин хел дар пеш ҳар кадом шланг рафтагӣ боша. ба фикр ки шланг рафтагия тай замин қатӣ. хай баъзе боғош да будам хе шланг кардагӣ, мисол ростам хе рад шланг хоб кардагиян. мақсад ки об мехӯрад.
оби қатрагӣ да бигем. ҳозир камтар автоваис на мумкин сознавия неки ба фикр ки диёра ҳамаш ҳами хе доран хе бигӯ яъни ҳолуш ҳамихе яъни ҳолуш дора я ташнин я ҳамаш ҳамихе сар ба навдаш мешкана. ҳамаи боғош ҳами хеланд. ҳамаи боғош ҳами хел мақсад ки беҳад мевагӣ мевош ҳами хел бигем дохтагианд. خاک اینجا سیتکا ندارن نمیدونم بسیاری جای اروپا همش کو هم خیلی راه براه سیتکا کشتگی یگان کس درمدن نمیتونه. نه کی اینجا سیتکا نداره برای کی جام تریتوری همین زاود کی هسته در تاش همین خیلی ریختگی ای ربین این تاش به چه ریختگی ای ماندارین این ماندارین سورتی مایده ای کوم خیلی ای سال دور سورتی کلان دور مایده ای بعضیش خومه ولی سوز نپخته نه کی با فکرم کی یوش پولی ختگی ای ملوی مای اینجا برادر تازی اوتی شدیدیم یه نگاه کنم اینجا الان میگم من زمین ترای نام داره اما خیلی اینجا گیم تیپا کانال داره دا کانال جبوره اینا ها نمیراهی بیتون قطعی روز کردگی خب من این خیلی این خیلی دروازه چه داره اینا اینجا آبی دایره اوی میکنن دروازه داره این خیلی میدروه درون همی خیلی پهناو میشه و درون دا خیلی امیده در دستی هنده بعد علافش هم میدروانه که توزش میکنن. خب این ماشینی ما میدرویم هم زاوت ساعتی 12 دا باید بور کنیم انشاءالله. برادرای عزیز دیدین همین خیلی باقی فسانه که با هون نداره با ارک اینجا بود درمدنی برای
техника доранд, рахш бигем. Техника ҳамаш дар байнишон хеле тракторҳои майда кан мегарданд. Дар байни ҳамаи ҳами мисол ниҳоло да. Рад боғай. Иҷаша чиндагиам. Иҷа кам дора, надора бигем. Қариб ки надора. Чиндаги шуанд да. Боғи ҳосиён кардам, ӯ сумадаги даи сайдини чидаги. Ана иш бо ниҳолош камтар боид ки баландтаранд, бо чи хел дига хеланд камтар. Ба чиндаги полни ниҳол меваш чиндаги. Энаҷа бо ҳастан бо ина майдакош. Не майдакоша бигем ҳоли соз нарасида ба фикрам. Чиндагиш неста. И бовар ки ахириш диёр неста. Ҳоли ҳона усанда ҳастай бо ахириш да як ночиндай. Ҳамин хеб бигем бастагии ниҳол дора ки ина ё ҳамашон бигем ки ҳамин боркинӣ меоянд да ҳамиҷа. ба як чи дига бародаро ҳамиҷа аҳамият додагием ки ҳами боғои ҳамиҷа ё Италияда ё ки ҳами Испанияда бисёри ҳами Европа боғош ҳами ҷое ки боғай навниҳолош ҳамаш ин хеле дида ин хел гирдаш ҳам хели типа маҳкама кардагия ина як ташиҷа кардагия бо оно дигариш да ӯ бартара куна ҳамашон ҳами хел пешошон маҳкамай ё ки ҳами хели рост кардаги ҳами хел маҳкамай да гирди ҳами ниҳол ин намедонам барои чӣ бошад ин хел ириш пакета гирифтаги маҳкам кардаги ҳамаи ҳами ниҳол ҳам хеле вақте ки калон кишид ба мекананд мегиранаш. ин ҳоли иҷаш ҳоли соз напухта бигем кабутам. ҳоли кабут ҳоли зард чидаги нестанд дидӣ. хай баракати худованд ҳамин ниҳолои ҳамё додада. беҳад ҳами хи сар банавда мешкананд. хай худ мондам ҳаста ё меҳнат кини чӣ бох. хай меҳнат шана медонам ин ҳами замини қоқай, замини қоқи сирхай. И Испания ҳам хели замини тареги сирхай, ҳами хел хоки сиёҳи фасон надора. инҷа ҳамаш ҳами хоки сирхи мета бигем беҳосилай хиёл мекунӣ. Не ки ҳамун ниҳолош ин чӣ сире доранд да. мана бародаро боғ сара ху надора. ина бо ин иҷарам ҳамин ниҳолои навниҳолош ҳамта гирдиш вай кардагия сеткачаи халтари пакет гирифтагия гирдакош. ҳозир ин мисол пакета ки бо баъзеш кабутай баъзеш зардай ҳамин хели ҳамаи навниҳолош халтача гирифтагия гирдиш. хуб ина бародаро боғ ина корхона худаш. як дута сета ҷоям ки калон дора. ин асосии ҷое ки мо бор бигирем ина корхона. ҳамаш як ё ки ҳамаш да як чи ҳисоб мехӯрад. хуб ина мошине ки мо ҳозир бигем бояд ки сафар кунем насиб. хуб бародари азиз ина омадем мо дар рампа истодем. иншоаллоҳ ки ҳозир холиш мекунанд тамом ба айпаи кор. майли аллоҳ нигаҳбонту бошад. дар ҳаққи мо дуо кунед. раҳи мо аз Испания то Литвара таи 3400 қариб километр буда. бародаро аллоҳ нигаҳбонту бошад.